алейкум бародару ҳама касе навора тамошо дора. Хонаи фурӯшии дар Смоленский област городи Сафонова. ҳаминҷа бародар хона ҳастай. Ассалому алейкум дӯстон, аз ин навора мемонам. Бибинед 1,200,000 як дачаи калон дар шаҳри Сафонова дар бари ҳамин масҷид ай. 1,200,000 як дачаи калон. И бародар срочно фурӯхтаниш. Занг бизанед дар ҳамон рақами рӯи экран. Хоб наздики шаҳрда, наздики города. ҷои хуб. ҳозир мо навор мекунем аз берун. Бо дохили хонаам худо хоҳад навор мекунем. Мана улица. ҷошон мақсад. Мана мардум кору фаъолият доранд, зиндагӣ доранд мардум инҷода. ҷои як улицаи хеле ҷои зебо. ҳозир худо хоҳад дарунам навор мекунем. Мана роҳе ки мебиё, аз ин тараф роҳе меомад. хоб дар он роҳи омад. Мана инҷа мана хона бародар. ҳозир иншоалло даруни хонаам сёмка мекунем. Ака ин сёмкаи мо кам деҳқонӣ мешавад. Иншоалло ҳозир дарунашам сёмка мекунем. бо ҳамашай пеш мефаҳмонем. Мана бародаро дари хона, ҳозир хона намедуроем. Инҷа участкаи территория ҳамин бародар. Территорияи хона. Мана ҳе решотка де, решотка территория ҳамин хона мешавад. Мана баняш дар берун мешавад. Мана ин хеле бисетка территорияш ҷои масалан ки гулкорию ҷои чиш. хоб ҳозираш ҳамихо маълумот. Мана бародар дохили хона медонем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Мана ҳозир даруни дохили хонаро тамошо мекунем бародаро. свеча гирон. Мана ҳозир мана туалет сар кунем. Мана инҷа туалет дорам. хай ҷош наст. Далш мерем. Ин хона чия? иш балкон амхе. Мана бародаро. Мана балкон дорам. хоб инҷа ҳозир мада дохили хона медурем. ҳамта сёмкомон. Мана бародар балконам дорам. балконшам ҷои нағз, ҷои хуб. мана бародарон хонае ки истиқомат мекунем. мешавад инҷа ҷои хонаи истиқоматӣ. мана бародар як зали калон. мана шифонер. хоб мана палас партагӣ ҳама қоидавӣ. мана инҷа бо вихи дорам. инҷа кухниш. мана кухниш. мана даре ки вихиде ки омададем. мана вихид авсу дар медуроя. мана ай дар мебира. фаҳмоам бародар. иншоалло бо дуюм этаж мерем. ин дуюм этажам дора. хоб бародаро ина мо насиб шуд дуюм этаж мебироем. акаи телефонро вақте мо роҳ гоштем. хоб мана инҷа автоматҳо мондагӣ ҳамаш қоидавӣ. мана дуюм этаж. дуюм этаж. мана мо дуюм этаж омадем. мана бародар дуюм этажам холим полим пафтага ҳама мақсад ки шароите ҳаст ки зиндагӣ карданд. хоҳи зиндагӣ мисли гап ҳар чие ки барои худи одам махкум. мана бародар зали калон. ин чи? ин инҷа ду хона карда мешавад. бо аисам дар дора. масалан дуюм этаж даре ки ҳозир дур омадем аин тараф. хоб бо аин тараф дари вихи дора. инам ранги подвали якум этаж бурем. ҳаминҷаам бародар чӣ дора? чӣ мегӯям? балкон дора. мана берун тамошо карда красиво берун. мана як улицаи калон бародар. кадоме ки харидор иншоалло. хоб ҷош ҷои беҳад хушрӯ, ҳавои тоза, ҷош ҷои озода. мақсад ки гӯё ки тоқа як хона нест, ҳамсоё ҳаст. кӯҳна ҷое ки кӯҳна зиндагӣ мекардаги мардум ай. хоб далши мана бародар мерем. бо инҷа кладовка. хоб инҷа бо кладовка ҳаста. нишон метиҳам худо хоҳад.
мана кладовкаш ҷои инструментҳо ҷое ки мисоли гап кадомида масалан ки баъде бардор аст ки кладовка ман хел ҷои хуб кардаги кладовкашам аста канда ториктарака мисоли ҳисоби телефон хела сёмка мекунам хулас бародар ҳамин касе ки навора тамошо дорӣ ҳамаш қолинош парафтагӣ худо хоҳад ҷош ҷои хуб ягон камбудӣ нест ҳамаш қоидави иншоаллоҳ навора тамошо кунед иншоаллоҳ ки бо боқимондааш дар суҳбат ҳастем худо хоҳад хоб манам зале ки гуфтем хоб мани дари криша ҳай дари отдельно бо криша дар карда ҷош ҷои хуб мана бародаро территория заминош ин тарафи хоб мана тарафи ҳамсояҳош ай тараф